чорабиниҳо оид ба ошкор ва пешгирии далелҳои истифодаи ғайриқонунӣ ва худсарона ғасб намудани қитъаҳои замини муассисаҳои соҳаи маориф аз ҷониби гурӯҳи корӣ дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхии вилояти Хатлон ва шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳолатҳои қонунвайронкунӣ дар самти истифодаи замин ошкор карда шуданд. Дар натиҷаи гузарондани санҷишҳои прокурорӣ муайян карда шуд, ки сокини деҳаи Орҷоникидзе ҷамоати деҳоти Калинини ноҳияи Ҷалолиддин Балхии вилояти Хатлон Мусоев Киромиддин моҳи декабри соли 2021 масоҳати 0,2 гектар қитъаи замини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 43-ро худсарона ғасб намуда, дар он иншооти ёрирасони шахсиро бунёд намудааст. моҳи декабри 2021 аз ҳисоби заминҳои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 43 ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ худсарона расм намуда як иншоот сохтанд. дар ҳақиқат аз тарафи сокини ҷамоати деҳоти Калин деҳаи Орҷоникидзе Мусоев Киромиддин 200 метр ора қитъаи заминҳои муассисаи таълимии рақами 43 моҳи декабри соли 2021 худсарона ишғол шуда буд. бо дахолати мақомотҳои дахлдор қитъаи замини худсарона ишғол шуда ба ҳолати аввала баргардонда шуда ба муассисаи таълимӣ супорида шуд. оид ба ҳолати мазкур аз тарафи прокуратураи ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ бо дастрасии моддаи 338 қисми 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, баъд аз анҷоми тафтиши пешакӣ парвандаи ҷиноятӣ барои қабули қарори қонунӣ ба мақомоти судӣ фиристода шуд. дар натиҷаи баррасии судӣ кирдори содир намудаи Мусоев Киромиддин маҳкум карда шуд. новобаста аз ин номурда кирдори ғайриқонунии худро бартараф накард ва бинобар ин дар асоси амри прокурори ноҳия қитъаи худсарона ғасб намудаи Мусоев Киромиддин ва иншооти дар он сохта шуда пурра ба ҳолати аввала баргардонида шуд. ҳолати мақсаднок ва самаранок истифода бурдани заминҳои муассисаҳои таълимӣ дар ҳудуди ноҳия мавриди санҷиш қарор дода шуд. бо гузарондани санҷишҳои прокурорӣ муайян гашт, ки шаҳрванд Мусоев Киромиддин Маликович зота ва истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ҷамоати деҳоти Калини моҳи декабри соли 2021 нома аз даду га қитъаи замини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 43 ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ воқеъ дар ҷамоати деҳоти Калини деҳаи Орҷоникидзеро ишғол намуда биноҳои ёрирасони шахсиро сохта ба анҷом расондааст. дар асоси амри прокурор қитъаи замин ва сохтмони худсарона ба ҳолати аввала баргардонда шуда ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 43 ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ супорида шуд. ҳамзамон далели дигари худсарона ғасб намудани қитъаи замини ҳудуди муассисаи соҳаи маориф дар шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз тарафи гурӯҳи корӣ ошкор карда шуд. чунончи сокини шаҳри Хоруғ Шодибеков Суҳроб қитъаи замини ҳудуди муассисаи томактабии рақами 1 шаҳри Хоруғро ба масоҳати 56 метри квадратӣ ба таври худсарона ғасб намуда иншоотҳои ёрирасон аз қабили ошхона ва ҳаммом бунёд кардааст. соли 2016 аз ҳисоби заминҳои Кӯдакистон номер 1 56 метри мураббаи заминро худсарона ғасб намуда гирди онро бо деҳор маҳкам кардам. дар натиҷаи тафтишоти прокуратури шаҳр муайян шуд, ки ҳамин замини ғасб намудаи ман ғайриқонунӣ мебошад. бинобар ин дар асоси амри прокуратури шаҳри Хорӯғ замини ғасб шударо ба ҳолати аввала баргардонида ба тавозуни Кӯдакистон номер 1 баргардонида. аз ҷониби шаҳрванд Шодибеков Суҳроб ки ҳудуди Кӯдакистони рақами 1 дар масоҳати 56 метри мураббаъ ғайриқонунӣ аз они худ намудааст. бинобар ғайриқонунӣ буданаш дар асоси амри прокуратураи шаҳри Хоруғ ба ҳолати аввала баргардонда шуд. аз ҷониби прокуратураи шаҳри Хоруғ ҳолати мазкур ба қайд гирифта шуда оид ба фавран бартарафкунии қонунвайронкунии ошкор шуда ба шаҳрванд Шодибеков Суҳроб амр дода шуд. ҳамзамон дар ин хусус ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хоруғ эътироз пешниҳод карда шуд. дар натиҷа қитъаи замини мазкур ба ҳолати аввала баргардонида шуда ба тавозуни муассисаи томактабии рақами 1 шаҳри Хоруғ гузаронида шуд. дар рафти санҷиш муайян карда шуд, ки аз тарафи сокини шаҳри Хоруғ Шодибеков Суҳроб Шодибекович ҳудуди муассисаи томактабии рақами 1 шаҳри Хоруғ 56 метри квадратӣ ба таври худсарона ғасб карда шудааст. аз тарафи прокурори шаҳри Хоруғ оид ба фавран бартараф намудани қонунвайронкунӣ ошкор шуда ба шаҳрванд Шодибеков Суҳроб Шодибекович амр дода шуда қонунвайронкунӣ бартараф карда шуд. шаҳрвандоне ки то ҳанӯз қитъаи замини назди муассисаҳои таълимиро ғайриқонунӣ истифода мебаранд, ихтиёран бояд онро ба ҳолати аввала баргардонанд. дар акси ҳол нисбат ба онҳо тибқи қонунгузорӣ чораҳои дахлдор андешида мешавад.